ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. бардорон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1994 соле ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамоторш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин 4 баллони миёна, 4 дискаҳои худаш, радной краска, аккумулятори нав, баллонашам яъне ки нормали ҳуҷҷатош то моҳи феврал ай. мошина мегирем, ҳай мекунем, дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. айнҳо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомони ки боз камтар дигар муомила мекунем. мега фақат одамони харидор бошанд. рақамҳои Тоҷикистоншон ва рақамҳои Россияшон имо WhatsApp дорад. метавонем ки занг зада бештар маълумотро аз ҳамин якагирем, қатишон муомилаи хубтон мекунам. дӯстон, агар шумо манқали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед ки дар номери имо WhatsApp суратош қатъи маълумотош роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, Opel Zafira аст ки соли бароишаш 2000 соле ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. гази Евро 4 дорад. авиамоторш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои 60% бо запаска ҳам дорад ки қатишон метавонад. запаска мошинам ҳастае. мошин бе ягон камбуда. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи сентябр, танировкаш то моҳи марти 2022 ҳаста. мега соҳиб ки танировкаш баъд аз соли набуд мешавад. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки бе ягон камбуда. машина состоянии соза дуруншам тоза, салонамаш хаддавои падавои задагӣ пӯшидагира, состояниш беҳтарин ай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 55000 сомони ки боз муомила мекунем. мега фақат сум дар кор, мега вариантҳои алишӣ намешавад. мошин дар Душанбе 3 рӯз пас мега тарафи Бадахшон меравад. агар ки шумо успед кардед, қайтон муомила карда мехаранд. рақамҳошон дар поёни видео аст. имо, WhatsApp, Viber дорам, ҳамаш кор мекунад. метавонед дигар маълумотча гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, ки Daewoo Leganze аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем Daewoo Leganze монем, инаш баҳри шумо мо омода кардем пешкаш шид. соли бароишаш 1998 соле ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамоторш 2 литра мега соҳибшон, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. ҳолати баллони миёна, дискаҳои худаш, радной краска, салоншам тоза. мошин дар ҳолати кория мега маълумотои бештар бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомони ки нашуд арзон шад. ягон чӣ гуфтагӣ нестай. бо телефон мега суҳбат мекунем дар назди капот. марҳамат дӯстоне ки ҳамхали яъне ки Daewoo Leganze пурсиден, рақамҳошон дар поёни видео аст. метавонед бештар маълумот пураша аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайктон дар видеонавори монем ва видеонавори моро подлиса кунед. чӣ мошине ки ба шумо дар кора дар комментаре нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, ВАЗ 2107 молодёжни аст ки соли бароишаш 2010 соле 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамоторш 1.5 литри, карбюратор мега соҳибшон, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 баллони пачка, 4 диска, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, хаддавоишам 100% мега кадаге. мошин бе ягон камбуда. маълумотои бештарша ба телефон мега мефаҳмонем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомони ки боз арзон ва муомила мекунем. мега ай 22000 сомони яъне муомилаи нағз дора мега дар назди капот. ба кадом дӯстоне ки агар ҳам ВАЗ 2107 дар кор бошад, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотча гиред.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Mercedes Benz C классае ки сечка соли барои 6 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.8 литр коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 60%, 4 калпакои худаш электропакет, радной краска серебристи хадавой дорад, яъне ки састяниш мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад ба нархи 28 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад дар назди Капот. ба кадом дӯстоне ки агар шаҳри Хуҷанд рафтатонанд ҳамин муомила кардатонанд ина мошини арзоне ки 28 000 сомонӣ боз муомила мекунем мега маълумоти бештар бо телефон маромад занг занед. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ваз 21099 ҳастад ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем соли барои 6 1994 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 50% дискаҳои худаш салоншам нормалия мошин яъне ки мега средни состояние ҳаста мега соҳиб шуд радной краска ҳам хел сиёҳ ҳаста. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ фурӯхта мешавад ба нархи 6000 сомонӣ ки ягончи арзон кадамда ягончи гуфтагӣ неста аз худашон мегирем. мошин беҳади бад арзона дӯстон агар ки ба шумо дар кор бошад рақамҳошон дар поини видео мешавад метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар амхали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира барои реклама кардан барои фурӯхтан метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номери имо васаи мо рӯ кунем дар видеои оянда рекламаи чоткаш мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон назиятега Mercedes Benz C классае ки сечка объеми соли барои 6 1998 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.8 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони 80%, 4 диска электропакет састянаш беҳтари хадавой радной краска ягон камбудӣ надорафтага бештар маълумоти пурра бо телефон мега соҳибшон метиҳем. ин мошинам қарор дорад дар шаҳри яъне ки ноҳияи рӯдакӣ дар Ленинский район фурӯхта мешавад ба нархи 48 000 сомон ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди Капот. ба кадоми бародароне ки агар ҳамин вариантош туғӣ гад рақамошон ҳаста метавонен бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. маромад рақамошон дар поини видео мешавад занг занед бештар маълумотша гирен. хоҳиш мекунам ки лайкото намунед ва чӣ мошине ки ба шумо дар корае дар комментаре нависед кадом мошин кадом солаш то чанд сомон аз кадом ноҳия мо албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи хачбеки молодежни соли барои 6 1993 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.8 литри простой коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон 4 балони 60%, 4 диска салон тоза мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад. маълумоти бештар бо телефон мега фақат одамони харидор да. дӯстони азиз мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад ба нархи 18 000 сомонӣ ки боз муомила ва арзони хубам мекунем мега срочно астон дар кора мега яъне ки арзон мефурӯшем. рақамошон дар поини видео мешавад ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар амхали мошини арзона ка дигар намудам дошта бошем барои фурӯхтан метавонед суратоша қатъи маълумотош дар номери имо васаб рӯй кунед. мо реклама мемонем дар видеои оянда. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон назиятега Mercedes Benz C классае ки сечка объеми соли барои 6 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 2 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега мотори вагони мега нав зада мега краскашам нав карда мега хадавои мошина ай учёт синмат кардаги мега соҳибшон номерош транзита ҳуҷҷатҳои мошин яъне ки 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 балони средни яъне ки свети радной ҳам хел серебриси дискаҳои худаш мошина мега состояниш беҳтаринаи маълумоти пурраша бо телефон мега далчи гап мезанем мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб фурӯхта мешавад ба нархи 36 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега бештар маълумотша ба телефон мега соҳибшон мефаҳмонам маромад
занг занед дигар маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Vectra аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардем ки Opel яъне ки Vectra монем на баҳри шумо омода кардем Vectra A. соли барои 1995 сола ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. Объем мотораш як 8 литра мега. Ин кашиш мошин мега зур аст. Мошини коробкаш механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони 70 фут, 4 та калпако худ радной краска, салон тоза, пӯшидагӣ надорад, состояниш беҳтарина ки садош намега сумдаркора фурӯш намудиян. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад ба нархи 19000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад. ба кадом баъддороне ки дӯстоне ки ҳамхали Vectra дар кор бошад рақамошон аст метавонед ки занг зада бештар маълумот гирем. фақат хоҳиш карда ки одамони харидору занг занда ради интерес занг назананд. ин аз тарафи соҳиби мошин ҳамихел хоҳиш шудагӣ ай. марҳамат одами мошинхар занг зада бештар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз. бояд тайган Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1994 сола ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. гази Euro 4 дорад. объем мотораш як 8 литра. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарина мега ягон ҷо задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад мега. кузуфаш тоза ҳастай. хоб ҳуҷҷатош ҳастай нагуфтиян чанд хел ки ҳуҷҷат дорад мега. балонашам средни хаддавои салон ҳамаш 100% бештар маълумотша мега бо телефон метия мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар Ленинский район фурӯхта мешавад ба нархи 32000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад дар назди Капот. марҳамат дӯстони азиз, на як гала сечкаҳое ки ба мо пешниҳод шид, яъне ки ягонташа ман фикр мекунам ки шумо интихоб карда мехарен. рақамошон дар поёни видео аст ки кадомиша худтон интихоб мекунен. занг занед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ ҳаст дӯстон. як тайган Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1994 сола ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш як 8 литра. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. маълумотои бештарша ба телефон мега мефаҳмонем. мошин 4 та балони 50% дискаҳои рамашка аз худаш, салоншам тоза, электропакет, дигар маълумотои пурра аз телефон. хай ягон камбудӣ агар дошта боша аз худашон мепурсен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад ба нархи 26000 сомонӣ ки боз муомила мекунем мега дар назди Капот. дӯстони азиз, на мошин вариантҳои хуб аст ки аинда дигар сечкаҳои арзон мешавад ки 4 дараш полни худ электропакета, коробкаш механикае. марҳамат варианти хуб аст. метавонед дигар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира дар номери имо васаи мо роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда чотка карда рекламаш мемонем ки ин буд ки 12 мошин ба мо пешкаш карда. мо пешкаши шумо тайёр карда партофтем дӯстон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.